Яким ҳам историса то охира гӯш кунед. Асос ҳаму додаракое ки дар Москваан, дар ғарибиян. Ман пешаи Москва рафтанам, дар бозори Корвон тасма савдо мекардам дар сезони мактаби ки дар як рӯз ман 1000 сомон кор мекардам. Дар поёни Корвон дар хонаи тағам зиндагӣ мекардам. Ана аямуҷа 1000 сомона мегирифтам. Шав меомам дар ҳамин центр да 1 соат гарда бодиш мекардам. Мегаштамаш мерафтам. Баъд гирифтам Москваам рӯй кардам. Гуфтам баравам Москва да кор кунам, ягон сум рӯй кунам. Рафтам дар Москваам ҳами хел 4 моҳ 5 моҳ фақат суманам хеле задам гаштам. Ядамам хеле ҳақлам ба сар зад. 5 моҳ 6 моҳ кор мекунам, ягон сум хона рӯй накардам, билета қарз гирифтам. Боз торсигари мегунтум. Ди питёрочка кор мекардам. Ҳамад медонед, ман дар оҷа қатъиян бародаро мусор ҷамъ мекардем. Салафанои ана ҳамун баъзе питёрочкара. Суми хушрӯ мегирифтем, ман ҳами авие мегуфтем, жизвара мегуфтем, намхели ку мегаштем. Дар хона падар гишна, модар гишна, вообще сум нест. Айбанк 5000 қарз гирифтам, билет гирифтам, задам Москва рафтам. Мегаштам. Баъд ядам ҳақлам ба сар зад, ғолиб чӣ кокадистай? Барои ҳамун додарое ки дар Москва ина мерен 4 солаи 3 солаи 5 солаи мезанен мегарден, ҳамин қатон мегӯям ки ҳозир қувваи корӣ дорем, пултона ҷамъ кунем, илтимос пултона ҷамъ кунем. Баъд додарое ки дар ҳамин Тоҷикистонан, мисол синфи 11-ан 10-ан якам курс дуюм курс ки ҳамин сторисои маро тамошо мекунанд, як честон мегӯям, қасам ба худо умуман ҳаваси Москвара нахӯрем. Умуман дар уҷа акав додарӣ, фарзанди падарай, хешатаворай, бачаи холамай, бачаи амамай нест. Хеша акара додара дар Москва мефаҳмӣ. Тамом инами қачест. Дар ҳамуҷа ба қадрат едини одам фақат падарат мераса ки қатъиятат коркунӣ меравӣ. Тамом ака қатъи додар душман мешава, бачаи хола қай бачаи таға, уҷа хешатаворӣ итари гап нест, фарзанди падар нест. Кор ки сума ҷамъ ки биё хоната обод ки зиндагита хуб ки падар модара нигоҳ ки. Инами қачест. Худо ҳоли мумкин савол шава ки ғолиб ака чӣ баи гапҳоро задӣ? Бародаро, падарам модари мо дар вақташ гӯшт нахӯрда, суми ҳамун гӯшта мора хононд. Суми ҳамун гӯшта мора сара форма харид. Мо имрӯз гӯшт намехӯрем, гарох мехӯрем, наск мехӯрем, лӯбӣ мехӯрем, нек падар модар монда гӯшт мехӯрем. Дои падар модара гирифтан дар кор, хизмата фақат барои падарам модара фарзанди падар кунем. Тамом. Алон нигоҳбонтон, ман дига ҳеҷ чӣ намегӯям. Хола шай хуб агане чота не яка ҳисоби ама арахриш камтара хароб метавагане бачаи хубай хола арахрай ҳисоби ами шишиш камтар арақ залалиш кард аки арақ ҳама ҳисоби қарздор бисӯя аму ҳисоб мехӯрад қарздор ки бисӯяшид баъд припад камеҷика ша хай чӣ кор намекунам не нами нав саркада рӯзбозирагане хел набуди ша бародаро илҳом ана да питёрочка қатима кор мекард каса ов дуздӣ мекардем пичин ҳама чира дуздӣ мекардем и ганда изо кашдеса изо намекаша пионай ҳеҷ кор намекуна хайна зан гирифтӣ нахӯрди арақ тамом полни баса тамом хола умуман зиқ наша фаҳмиди мара ями ҳафта пеш мезад арақа болои латок да ов ба болош ламба мехӯрд хай шоло бас кадай ҳеҷ кор намекуна фаҳмиди гилавни ами хонаводаи анга нафҳама таваккаши тамом худо хушбахт бародаро и рафиқи ман илҳом ном дора и илҳом як 2-3 сол пеш дар питёрочка дар Москва қатъи ман кор мекард ина нава ки зан гирифт хаёмем дар рӯзи хурсандиш дар бараш хизмат кирд илҳомҷон ту ин борак бачаёча ҳоли ман тура бисёр ғам метавам бародаро салому алайкум. Ма моҳи сентябр Хитой рафта будам.
Худамда ба телефони нав гирифтам. Хулоса як рӯз шида сим картам кор накарда, вообще антенна надора. Омадам компания, мега ҳамаш 100%. Хулоса фаҳмидам ки имея чизай ана сим картама киштиам. Ман намедонам он кас ҳақ дора, надора сим карта як касгара бигира просто бикиша. Не ки дигари сим картам гирон ай. Ман намедонам. Қонуниш ҳам намедонам ки ҳақ доран ки сим картата бигирам бикишан. Не ки оз маълумот мегирам, мефаҳмам ки ҳақ доран ё надоран. Бо пурратар шумо да мегум. Шуморо ман хеле ола дару бару шудагием. Ки чикор кунем бояд? Бурем айсар чи раз тамошка кунем. Чи ман чиз хунда, чиз хайрдам. Хайма фаҳмидам қонуни 500 чанд гуфтан набуд. Хулоса мардам огоҳ нест ку. Акоз ман медонам меган ки ай вақтиш биди исини усини. Хайма аэропорта мебинем ки баъзеҳо навиштаистанд ки телефонҳои кнопочни дидам сообщение бия ки растамошка кардан дар кор. Ман против растамошка нестам. Растамошка кардан дар кор аи барои бюджет хуб ай. Не ки хайма аэропорта мебинем ки ам аппарату тонқати бигӯям ки бародар телефон растамошка ки ба бигзар. Хулоса ман бисёр чизро нафаҳмидам. Мисол магазинҳода мумкин ай сигнали баланд фурӯхтан, не ки мошин да биқапанад ҷарима мекунад. Намеша ки ҳамун магазин да ё ки ҳамонро воридо ча маҳкам кунад, бигӯянд надорор, барое ки мумкин нест дар Тоҷикистон. Хулоса кӯтоҳ кардан мегӯм. Ман ба хидмат телефон овардам. Аз сабаби бесаводӣ ман надонистам ки телефони овардагии хидмат ман бояд растамошка кунам ё ки декларатсия пур кунам. Ман намедонистам, манам ҳичкам нагуфта буд, аэропортам ҳичкам ман нагуфтам, бидро хабадолибад. Ана смс-тона ба чӣ хотир аҳамият надодам? Аз сабабе ки ай ҳамаи компаниҳо смс-и беҳуда фақат меояд, ранги мавори ягон касо смс-а намекушоям, намехонам, дар коршам нестай. Хиёл мекунам ана ҳамин чизора хушрӯ реклама мекардем. Да намедонам шумо дар куҷо реклама мекунем ки дар газета мумкин реклама мекунем, ҳичка намебинед чизора, баъд мегӯем ки мо када будем ку реклама. Хулоса ма як тараф хайма телефон овардам, декларатсия пур накардам аз сабаби нофаҳмии худам. Не ки баъзан бародаро ай магазин телефон харидам. Ваём кадестам. Не ки бояд вай магазин кунад ку чизора, вай воридод кард ку. ҳамин чизора агар хеле пешакӣ расшоти хушрӯ бигирем ку хеле хуб мешавад. Moja,